ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои канали ютуби Саудо ТВ. Мардуми ютуб, мардуми дурай ватан, ҳама каса хубен. Ирӯз 13 январи соли 2025 Саудо ТВ бо навор кард барои шумо 12 хонаи фурӯшӣ беҳтарин хонаҳо ирӯза навордам. барои реклама муроҷиат бикунед. Замин, мошин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед. навори бадна дар ютуб, тикток, инстаграм рекламаш мекунед, фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда пашти аз ҳар як гӯшаву канори Тоҷикистон навор кардем. хонаҳои заминӣ, квартираҳои фурӯшӣ аз Душанбе, аз Ҳисор, Ваҳдат, хонаҳои заминӣ аз Рудакиво, аз Данғараво, аз Фархоро, аз Душанбево, аз тарафҳои Регарам ҳастай, аз Ваҳдат ҳастай. хулас беҳтарин навор барои шумо. то охир тамошо кунед. фақат наворда лайк бизанед, дар канали ютуби Саудо ТВ подписатсия кунед. агар хонахар бошед, ами подписатсия кунед, зангулаша васа кунед. вақте ки ман навор кардам смс шумода мерава. хулас навора сар мекунем, тамошо кунем бачаҳо азиз. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозимат тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша. агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Тоҷикистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Тоҷикистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Якай Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Тоҷикистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. дӯстони азиз, кадоми шумо хоҳиши гузаштани сарҳади Москва Қазоқистон дорен, ба шумо ширкати Якай Бахара тавсия метем ки зиёда аз 10 сол меша оиди ҳамин система кор ва фаъолият мекунанд. мошинашон комфортни мошинаи замонавӣ пашти ҳаррӯзаи соранд ва детилҳо забони тоҷикӣ, русӣ, қазоқӣ, узбекиро медонанд. ҳамчун боз граждани русӣ ҳастанд. мақсад аз номи ютуб канали мо Саудо ТВ занг занед, сикрикатҳо мекунанд. дӯстони азиз, нашод масъалаи одамое ки ҳуҷҷат надорен, документ надорен, шумора мегзоранд, аз ҷои зист меёранд, мегиранд, бурда границара гузаронда меёранд. марамат занг занед. агар хоҳед ки сикрика карда шавад, аз номи ютуб канали мо занг занед. ба ҳама шумо роҳи сафед хоҳонем. дӯстони азиз, хоб дӯстон, ассалому алайкум. дӯстони азиз, мега якамон мада замин дар кори аз территория шаҳри боша, шаҳри Душанбе 3 сотих боло боша мегирем. рақамҳои WhatsApp +7 39 31 0875 WhatsApp монай кадометон дорен. мақсад ами территория дохили шаҳр 3 сотих замин касе ки дора, ина марамат ай 3 сотих боло боша, ами яка ами рақамҳои WhatsApp да ҳозир занг бизанен, бигӯен ки номероро аз ютуб канали Саудо ТВ гирифтем ки мақсад шумо да замин дар кор будааст, мо замини фурӯшӣ дорем. марамат дӯстон, шанса аз даст натен, акада занг бизанен. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ имрӯзамонака. хонаи фурӯшӣ роҳӣ карданд ки дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, маҳаллаи Ортабӯз, 4 ҳуҷра, масоҳати замин 8 сотих замин, хонаҳо 5x4 ва 5x6. хоб 3 дар хонаш беремонт, 3 дар хонаш ремонтдор, якташ беремонт, мактаб где-то 100 метр дурай мега, унгоҳи тиббӣ хоб ҳастай наздикида, документҳои хона сатвоиза ҳай, овдора свет пастяни ҳастай. хоб WhatsApp мона мондагием меган 77 60 ахир шай. ҳозир занг бизанен, маслиҳат карда бигирен. нархша муқа нархи қимата нестай дӯстон, 250 000 сомон мега, муомилаи созам дура. аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занен, бо шумода скидка ҳам мекунам бачаҳо азиз. хоб ба хотири пешрафти ютуб канали Саудо ТВ наворда лайкора бизанен, ҳами подписатсия кунен, подписатсия, агар ба шарти ки хонахар бошен. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. ана хонаи фурӯшӣ роҳӣ карданд ки дар шаҳри Бохтар, бозори Ҳоҷи Шариф да қарор дорад. ҳамо территория кӯчаи Масла Бойка меган, об свет дора, 3 асад 04, мақсад 3 сотих замин, 3 дар хона, 2 хонаи аднаскарниш, мақсад кухниш тайёрай. хоб маълумоти пурра занг занен. об дура, оби качайка ва водопроводни омасай светам дура. хонаҳои калон 3 дар хона, бания, калидор дорад, калидори калон, хоб подвал дорад. хулас ами
маълумоти бештар занг занен, гирди хонара 50% маҳкам кардаганша, маълумоти пурраша метонен занг зан бигирен. нархи хонара мега 250,000 сомон мегем. дар 250,000 сомон шумо ҳами хонара ҳози занг зада аз номи канали мо Сауду ТВ харида метавонем. бача азиз, марама занг занен. якаман мерседеси кузуфи V190 рӯй кардан дар ноҳияи Вусе, соли баромад 91 сол. дизелни коробка механика, моторош 4 силиндра будааст. балоно ҳолати миёна бо арзон мешавад. масъалаи краскашам навай. нархшам беҳад нархи арзон кардан бо арзонаш мекунанд 15,000 сомонӣ. шумо мерседеси ами кузуфи 190 дар 15,000 сомонӣ харида метонен. ин хеле шансо фикр мекунем фақат дар канали Сауду ТВ мешавад азиз. хоб дар таги комментария нависонда монед аз куҷо то чанд сума шумо дар мақсад хона дар корай, квартира дар корай, нафаре ки хонаҳотона фурӯшда гузоштанасен дар WhatsApp мо муроҷиат кунед. навори банда лекон чекнем. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯши имрӯзамон. хонаи фурӯшӣ роӣ кардан ки дуҳуҷрага масоат 1 сотих замин. фикр мекунем ки 1 сотих камтара кай ака нархша гӯш мекунем ака. дар ноҳияи рӯдакӣ деҳаи Лулазор. сохтмон дар наздикии мошинбозори Душанбе, деҳаи Лулазор. ростӣ бисёри одамон занг мезананд ки ай территорияи мошинбозор ягон хонаи арзонак нестай. ҳаста ина биги шеринар 195,000 сомонӣ. шумо дар 195,000 сом ҳамира метонед бихарен. фикр мекунем 1 сотих камтара кай, не ки нархшам назар ба нархҳои дига хонаҳо камтарак арзонтара кай. хонаҳо падабои таппа тайёрай. ҳамин хелам агар шароит набоша даромада зиндагиам кунен, фикр мекунем мешава, ё ин ки касоне ки бо шароитотон созай ина марама занг занен, маслиҳат карда бигирен. 195,000 сомонӣ муомила дорам. ба хотири ҳамин хонаи арзон якта лайк шава, бо хурсанд мешавам бачаҳо. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ, анаишам дар ноҳияи рӯдакӣ, 4 ҳуҷра, масоати 4 сотих замин. ватсапшон мондагем, занг мезанем. рӯдакӣ чойхона мега 4 сотих чорхона, як калидор, як баня. хоб мақсад обши хонаҳо мега 11 ба 11 дарозишта паҳмиш, дарози паҳмӣ. хоб якта подвал дар 60 мондагӣ мега 10 метр. оби качайка меброяд. хоб 4 тарафи хона баланд маҳкам кардагай. хулас маълумоти бештарша агар харидори серьёз мебошен, агар хона чӣ хеле ки дар видео мебинен, коробкаҳай ҳами ҳолат ина ҳами статсияни савдо мешава бо нархи 249,000 сомонӣ. 249,000 4 сотиха 4 ҳуҷрагай коробкаи пулош маҳками гирди забор маҳкам мегирен. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хоб хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 ҳуҷра масоати 8 сотих замин. шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Болшевикда қарор дорад. нархша мегам ака пешакӣ 145,000 сомонӣ. шумо харидори конкрет мебошен, занг бизанен. срочна Ҳисор, маҳаллаи Болшевик, ай район, тарафи роҳи шаҳри нав, мақсад ҳами территория. масоатиш 8 сотих. мошинам боша, мақсад алиши вариант дорем. срочна харидори серьёзи зангза бо хушрӯ муомила мекунем. одора, сведора, булош маҳкамакай ҳами ҳолат савдо карда мешава 145,000 сомонӣ. хоб дӯстон, нарх навои хонаҳо чӣ хелай? арзонай, қиматай навор маъқул шид ва ки нашид? хулас ҳамин навораи моро тамошо кунен, аз нарх навои хонаҳо ҳам бохабар мешен. Сауду ТВ бисёртар аз Душанбе навор мекунад. агар хонахар аз Душанбе бошен, ҳами каналда подписатсия кунен. беҳтарин хонаҳо мода роӣ мекунад дӯстон. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. ана хона, мана хона. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 3 ҳуҷра, масоати 8 сотих замин, деҳаи меҳнат, Саргазон, ноҳияи Данғарада қарор дорад. фурӯши деҳаи меҳнат, Саргазон, 8 сотих, седархона, баня дар даруни хона ҷойгир мебошад. фундаменти анҷомхонаҳо
рехтагӣ тайёр, гирди атрофаш маҳкам кардагӣ тапа тайёракай. ин тараф битонаи мебинен барои анҷомхонаву дигаро битонакоша рехта тапа тайёр кардан. хулас касе ки мегира нархшам нархи бад нестай. 170,000 сомонӣ боз арзон карда мешавад. хоб масъалаи лайкҳо қад бием. масъалаи лайкҳо беҳад камай. ай ҳамун рӯзе ки дар рустияи ютуба маҳкам кардан шумораи лайкҳои шумо дӯстони азиз, акои муҳтарам, бародарони азиз, лайкзанӣ кам шид. фақат белайк тамошо накунед. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дуэтажа, дуошёна, як ҳуҷра масоати 2 сотиқ замин дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ. ана ин хонара адресоша гӯш мекунем. нархша дар ахирш мегум. беҳтарин хона арзонакай 2 этажа, 2 сотиқ замин. хоб замини холӣ мега, хона надора. 1.8 сотиқ замин дорад. шакли замин дарозиш 22.5 ба 8. хоб вариантҳои 3 сотиқа, 4 сотиқа ҳаст. поёни корвон, гардиши Чимтепа, 100 метр айраҳи Калон дуртар, ноҳияи Фирдавсӣ. ин хеле вариантҳо ҳам доранд дӯстон. мақсадиш бе хона савдо карда мешавад. хоб нашод маълумоти пурра оиди ҳами этажкашам хай метонем бо занг занем. ин хеле адрес гуфтагиан ки толка 1.8 сотиқ замин 230,000 сум. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 3 ҳуҷрага масоати 8 сотиқ замин, шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Гулбоғ, ремонто фасони хушрӯи замонавӣ кардагӣ. фурӯши шаҳри Кӯлоб, хоб Гулбоғ об дора, свет дора, дар срож набояд савдо карда шава. мақсад мефурӯшемаш мега нархша 300,000 сум мегем, боз муомилаш мекунем меган. 3 ҳуҷра 8 сотиқ замин масоҳат. маълумоти пурраша дӯстон худотон бо занг бизанен. адресҳои хонаҳотона пурра роӣ кунен дӯстон, чунки мода беҳад бисёр роӣ мекунанд. мо вақт намеёбем ки адресҳои шуморо худмон ҷоваҷо карда баъд монтажа бигузорем. ака ин хелае ки дӯстон, касоне ки чизе ки роӣ мекунанд, хоҳишай ҳаматон ҳамон адресҳои хонаҳотона мода падрияд роӣ кунем, фасон карда баъд рекламаи фасонаш бикунем. баъзе хонаҳо роӣ мекунанд дар адрес нависагие ки хонаи фурӯшӣ, охир дар нависагие ки холи замини фурӯшиш. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 3 ҳуҷра масоати 8 сотиқ замин, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, ноҳияи Вахш, тарафи Савхоза қарор дорад. нархша мега 100,000 сомон мегем, савдош мекунем. боз болош маҳкам, коробкаш кардагӣ бо хишти лой, боз битоно барои ошхонаву анҷомхонаву дигаро рехтагӣ тайёр. мардими маҳалла алайкай зиндагӣ кардестанд якчанд қисмшон. свет рафт. масъалаи оша хай бо иншоалло одам ки бисёр боша масиҳат мекунанд. 100,000 сомонӣ мега, муомилаи созам дорад дӯстон. хоб дар таги комментария нависонда монен. навор маъқул шида боша савдо тв ба пеш. баъдан аз куҷо то чанд сумаш мода хона дар кор нависта монен. хонаҳоро аз куҷо навор кунем зиёдтар, ишам нависен, мо ба назар мегирем дӯстони азиз. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 ҳуҷрага квартира дар аввалин этаж, 52 метри квадратӣ, шаҳри Турсунзода, Регари Пешина, 1-умин микрорайон. срочна 1-умин микрорайонда мега Регарда Турсунзода шаҳршда. 2 ҳуҷра аввалин этаж, 52 квадрат, доми 11А. шкатур стяжка монтаж кардагӣ. хоб наздикии мактаб, садик, кохинур, стадионда қарор дорад. хонаҳо ана ҳамаи ҳолат коробка кардагӣ ҳай. хоб маълумоти бештар занг бизанем. хона дар ҳами зания қарор дорад. 225,000 сомонӣ мега. нархша 225 та мега. касоне ки конкретни харидор ҳастен, рақамҳои 35 да ҳозир занг бизанен, масиҳат карда бигиренша.
мегзарем ба 11-ҳамин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе. Ана квартира, мана квартира. Нарха бинен, беҳад нархи арзон мондан ки срочно савдо шава. Дуҳуҷрага квартира 53 метри квадратӣ дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, ту хонаи фурӯшӣ. Назди пости Чимтепа, аз пост 800 метр дуртар. Хона падабои тайёр, боз муомила дора. Мардум зиндагӣ доранд. Метонен бигирен, далши ремонта сар бикунен. Нархиш, нархи арзон 192 000 сомонӣ. Занг бизанем масъя кунен. хоб навор дар лайк, дар канал подписатсия кунен. хоб навор маъқул шуда боша агар рақами 5 плюсара бимонен. хоб баъд чизе ки дорен роӣ кунен, навори бадна дар ютуб, тикток, инстаграм рекламаш карда бепосредник савдош мекунем. хулас ина ҳамихели навор, лайку подписатсия кунен. номерои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе боша дар WhatsApp роӣ кунен, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафаре ки хонаҳотона аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай, дар комментариҳо менависен, фақат дар WhatsApp нависонен, навори баъдна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунен. Зиндаву сарбаланд бошед.